дар рафти чӣ гуфтаистам ки ҳамаи кор мо приключение оли асосишака оли мегум ӯ ҷое ки глави пешлодкода истодем камера кардем дар ҳамҷо барсеткара мондагием барам да буд ку барсеткада ака пул мули чи неста лекин ай ҳамада чизи важный чизе документомон охи паспорту дар дуруни барсетка бародаро тасаввур мекунем ки паспорторо ҳамара мондагием ана ки худо мегем боша хаки даиҷа кисаброй хай мебинем ози мебинем оз шумо ҳам мебинем ку мо рафтем вообще ёфтем ё ки наёфтем ё ки билин бародаро маълумот танҳо барои мухлисои ҷанговару бозингаро яъне ки одамое ки бештари вақташона дар тамошои варзиш мегзаронанд шумо имконият доред ки дар шуғли дӯстдоштатон пул кор кунед яъне ки ба ссилкаи дар комментария закреписта метавонед бигзаред дар сайт регистратсия кунед ҷанговару бозингари дӯстдоштатон интихоб кунед агар ки ӯ бурд кард шумо метавонед дар ин кор пул кор кунед ва фаромӯш накунед ки дар вақти поли регистратсия кардан промокоди канала истифода кунед то ки бонус ба даст биёред мувофиқи пули мондагитон ссилка промокод дар комментария духтагиай короче бародаро салом алейкум се имрӯзи корумон буд чорум рӯз ака мешава лекин выходной якшанбе боз мо буромадагием убер заказ кардем такси барое ки дар шаҳр бурем то бихӯрем масалан фирмае ки мо кор мекунем шаҳр берунай короче не типа шаҳр берунай хайранги по сравнению химон шаҳр метова ана убер заказ гуфтем кунем убер хати бурем свободни мошин нест гуфт бахирум фаҳмед ки тоҷико бисёр мераванд бисёри мо 6 касе каки причинаш ине мо минивен заказ мекардем лекин наёфтем короче говоря мошин анако ҳозир намедонем чо рафтесем пиёда мебуроем мерем ягон ҷо можуд остановка ягон наздиктар биёем аюҷа ба транспорт қат ягон ҳила када мерем хай мо куҷо рафтем рафтем ки рӯз мо неудач нишид шумо всё равно мебинед инаи директор монай директори фирма ҳами қарзор шид ки директор ай тоҷикистон ёфтем короче я 20 сола англияда ана паспорти чӣ дорад британский англисиро зури баъд мефаҳманд hello man мега любой кас мефаҳмад дига гап надорад ина я велосипедист омадаист оз қатимо пайка мекунад ака нагирезта камера бугу ки чӣ хет кардӣ ки мисол ҳами паспорти британскиро ба даст овардӣ дуруғи бад ту бугу тарзи омадана ба хай совет бу ту хеле омадӣ خیر سلام علیکم و رحمت الله و برکاته ما خیلی نیت کردیم با مقصدمون رسیدیم عملیش نیتمون خیلی انکت را پر کردیم ضیافت پدوات کردیم خیلی الحمدلله ضیافتمون روی کردن ما رو ضیافتمون رو قبول کردن اینا ما سوق سلامت اومدیم در امی انگلیا الحمدلله یا 4 روز شد کار میکنیم با نگاه کنید که وقتی که ماشین رو پرو میاد خب ظاهرا برام نقشه میفهمد که دو رفتیم خودشون اوستا میکنن وسط отношение نسبتی آدم زورایده تسلا ممکن شما در راه همین اهمیت داشته باشین правилошон خیلی ای طرفای بسیار مدرنی پرویش نه اوزی نگاه میکنیم بلا ماشین ایست اومده خود میره ماشین خاطی این اینجا پول کاپوستا ممکن است که آدمایی که بیاین موافق سیزن اگر در سیزن چیدن کاپوست بغلطن возможно ки немихели фермо мисол биёраншон гучинанда хай заминиш сангвараб дайлавира ё да похуя кулибохе мешам но тарафам охир кама капуста короче возможно да одамой бухгалтер капуста чинданда ё ки даже мумкин ки ин фирма мо ҳам айхмо надорам надора короче ҳастай фирмое ки дорам аймо меваге ба фикрам скорее всего баро ки значок шта фақат мевай бародаро инаи брат ҳам канал дора ине ки мо ози маҷбур кардестем 6 соби камтар бехишӣ кардеста канал накардест чӣ накардеста название эти ссылкаи канал шумо дар описание мемонам по-любому баъди видео уже маҷбур мешава ки дига ганият кунад бисёр савол наметам оли саволои баъд интервью да калон мегирам фақат ба гуфти ту я плюси лондон кор дарам иҷа як минусаш як минусаш чи аввал бугу ба плюс чи минусаш дани момент ами чи да курс ғалтидаги а плюсаш ҳама чиш дада транспорт мошин харидани боши беҳад арзон буда акози химон агар ҷо наёвем ки ягон ҷои соз равем ку аввал да гуфтем ку темози мо рафтестем хай мебинем ку мо меёвем намеёвем ҳамин наёвем шарманда даягиле калу наёфтан дига ягон ҷоро бароям ёфтан накора инаи роз мо пеш биёрум узи диди набанира оҳанай ҳам хеле байни паласаҳа у дастай чӣ рола боз мекунад
мақсад рола бозӣ мекунад агар лаги чиз фикр кунем барои мисол як водителя хоб мебара ку ай паласа наброя тақ мекуна ку ё ки мисол хушиш ба гап шава ба ягон телефон разговор да мисол агар ай паласа ба паласа броя и уже по-любому ва ҳушдор мекунад да ки те куҷо мегад шуда ҳам мегам хеле бо як хелош чи айди тарафаш хеле отражатель дора может шавда уже фарқати отразид мекунад света обратно бародари афғони мо ва ёра присидани рафт ки аиҷа чи хеле мақсад ягон транспорт ресурси куроши всего биёвем ва ё чи када истаду балон дам кард чи када истаду лодка дам кард истаду рафтем лодка ва ёра дам мекунад штоби ки баъдан манегата зестачи Киштиёро сар додасем. Чи бе настроение? Настроение зурайку. Омадем инҷа манзара бибахтем. Дам гирифтесем. Чи бе настроение? Мурдам гишнегида борам бе настроение. Шумо хай хуб завтрак кардем. Ман накардам, я хапам ку. Мега ку? Мега ки ты чи мега ноид ки сай уна мурда я хапай. Дара авай всегда весёлый буд мега. Буд. Good. Вақташ мега танилуч омади дунёда. Ҳечи надоштӣ. Ҳозир наама чӣ дори я патинка. Не ки ҳозир ку? Нем директ рихмон хе форма кадаге. Ма гарантия метим голи таволш деге. Бале. Я мане ҳама голи таволш деге. Чӣ хе? Ини мехе. Ҳамиям? Ини мия. Иям. Я вох, бой луос ка таволш деге. Ҷелак дошт. Манда хабар додам. Умне я дига ҳам вақиб давидеса. Акайно била шарманда кади шуку биле. Не оли симкана ки оли бей била нав час бида буд. Бера час ко? Эй бача. Ҳамин лодка мегу вай боша, сои боша. Скорее всего, может аренда. Як соат инҷа дама гирифтам 20 минут. 20 минут дамяем. Як соат пас мекунем? 8 каса. Як соат пас мекунем? Эй бача зуд. 8 каса як соат пас на? Go. медонед чо биёем ягон ҷо неста бирем ягон мирғовиро бизанем бихӯрем ягон неста нахост расид ки ягон лодка шумо наметкан я бигардем убер заказ кардем может ҳамун лодкаҳо аренда ку не номераша баренда суратша гирифтем занг мезанем дамуда ферма ҳозир чи агар ки шуморо дарди буғум дарди почак дарди гурда санги гурда меъда ё ин ки мисли мавор агар харобу лоғар бошед бихоҳем мисли ина якавори гузаштку агар ҳам хе харобу лоғар бошед метавонед ба ҳами ширкати шифофармо муроҷиат кунед доруҳои гиёҳӣ дора барои тамоми дардҳое ки ман гуфтам бо дигар мушкилиҳо ҳам агар дошта бошед метавонед муроҷиат кунед доруҳои гиёҳӣ ҳамаш безарар рақамҳо дар болои экран фаромӯш накунед ай номи канал гап занда то ки ба шумо скидка кунам хабия музика бза баъди аҳмад зоира бза ман яки афсӯс намедонам моргенштерн бза вай вообще Eminem 50 Cent минуси реп бза не реп мехона ина реп мехона реп саро ма реп намедонам ҳозир нагуфти ку реп красавчикоре аз сурат нагирифт ман вай медонам муҳаммад вай ку да ҳисорият муҳаммад саид бихона канамра банам чу дунёро бин дунёро бин ту ба музика на ғалти дести музика дига ҷо овози дига ҷо аст бисёр якун музика мешавад дунёро бин сар то сар ҳама ғавғоро бин дар сари кепкаш боксфорд бин ай фермаи боксфорд рондан мона боксфорд чӣ маъне дошта ки боксфорд ина англичанора пурс боксфорд чӣ меша бокс қутӣ намеша баха бокс ай қутӣ охо бокс худаш форд чӣ ё номаш ҳамаша форд ну хай форд чӣ меша ки ами склади холодильник танзим дорад ами со боксфорд о ба гуфтаи ту форд холодильник ай не охи название аҷиби название перевод намекунад чӣ хе охи бокс ай слово бокс коробка қутӣ а форд чӣ чиз дигааш бародаро бисёр манқул шуд ки мақсад аднашаи нисбати намозхонӣ
Мақсад на бародар намоз хондисаям ҳозир вақти намозда ягон кас нигоҳ кунед ябор ки ягон хел внимание обращат намекунад. Ҳама ба кори хича ягон хели отношение мақсад нитонест да. Боз агар Россияда боши мисол дар Россия даже будагӣ буд ки ҳамин ҳолат ки чӣ мекунад. Ҳама ба кори хича ягон кас ягон вай намекунад. Даже ҳастай ҳоли мо мерем вақт шава магазинҳо ҳастай магазинҳои халял прямо дар онҷа нашид ба забони арабӣ хондаистай рафтаистай ҳоли ҳамро ма чӣ кунем бародари дига ки дига фирма будан ва ё рафтагӣ будан онҷа мунасиб мерем. Хая мошин омад ҷои пикник дода ба фикрам фақат мороженик кола я чӣ мороженое короче нарх навош я бо пурс гӯ ки ягон чи хеле барои перекусӣ надорад хӯрдан чизе ҳаст ҳамин ҷая чанд сум ина се таворост ҳастан сумас майда мерасад бародаря бор бинед барои саг прикинь барои саг ой брат се аҳамият абгирам каса мехире барои саг инош чи хайна барои одам ино охи ох ман намедонам англисиро биё бупурсӣ хе калон барои одам надорем биё ҷа короче мо намхе мошин заказ кардем 8 каса барои хумон 6 касем даи палвон мегинҷем мо айнам ақиб мешинем треза дорем мо ақиб мешинем короче ана мерем хайба мебинем ки мо чо мерем I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Got a build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay. Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby I have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. Yeah, but it's gonna cost more from Malta to go to Malta. How much kilometers? It's about 3 miles or something like that. 3 miles? Yeah, or 2 miles, something like that. And how much to the park? The park is around there. So you can go this side, you can go the other side, you know. короче бояд ҳозир мо парк бурем асосан лекин бо хостем ки аввал супермаркет дорем ягон чӣ гирем ба парк бурем получается чӣ мега магазин абрана 3 мил ти будем абрана парк 3 мил дига о пар байни парку магазине ки мо бояд аст оли ба чо кардем ба чӣ хулус омадем короче бародаро рафти прогулкамон хай чизе ки шава нашава ман бояд шумо дагум ку ҳозир омадем хай бачаҳо ҳама каса ҳамфикра ин сабабе ки хай ман забона намедонам хаб мекунем чизи бигӯям дута переводчик дорем бародари афғонмон ва як бародари дигарам короче говоря омадем гуфтем ки мо бояд равем океан як кас дигар гуфт равем супермаркет аммо ки саҳар ҳеҷ хӯрдагӣ нестам ҳозир соат 2 гузаштагиа ман гуфтам ада фарқ надора главни як ҷое равем ки аввал ягон чӣ бигирем ва бихӯрам мақсад худ океан бирем худ супермаркет ки ҷое равем аммо океаншам без разница главне ки аввал ягон чӣ бихӯрӣ баъд интерес мешавад ку прогулка в общем дар раҳ омаданда номи океана хато гуфтам хати супермаркет
короче номи океана хати супермаркет перепутат кардиан мо омадем уже ҳамун суми ки заказ кардаги будем мувофиқи то есть ки ба телефон заказ кардем як парки дигамон овардан ҳозир мо хумон парк алави омадем бо алави оби дигамон овардан лекин мо иҷа намехоҳем баъдан фаҳмондем ки переводчик муна ки иҷа не уҷа мехостем баъд ҷой мехостаги муна пурсидаги бо 40 фунти дига добавит кардан нахкорда ба уҷа мерем короче ҳама каса ҳар кас ҳар гап як кас мега мерем як кас мега намерем як кас мега 40 фунт қимата як кас мега арзона ҳозир рафтестем ба хулоса омадем оли ба чӣ хулоса омадем аввал زنگ زده بود میگم آفیس زنگ میزنم لا بیامو دایره برای خوابوزی کنیم چند بریم شب 5 هوا گرم. میشه 5 6 30 ҳозир якян мерем чаро ба чӣ 5 фунти 5 фунти бутим 6 касим 5 фунти о аделе 5 фунти а бача кино шло ҳозир якян мерем 21 километр пиёда бояд равем куҷо то куҷо намин супермаркет биё мерем рафтем охе як соати мақта метунам короче супермаркет значит мерем ягон чиз закупид мекунем баъд аҷа баъд океан бояд равем маки плани мо намедонам ки мо то имрӯз то бегар успед мекунем намекунем хай короче приключения да чӣ хеле оз мо якум бор баромада истем вообще все группа ҳамаи группа да иҷа навичокан хай якум рӯз приключения меша приключениям интересная ку як ҷора кофтан ёфтан исӯсӣ кардан ягон ҷо раки боши ё ки то уҷра нараси всё равно интересно ҳана баъд дальше уже и ошибкора мегирӣ ты мувофиқи ҳамаи корои кашашидагӣ чӣ гуфтанӣ ҳами гуфтанем ки бачаҳои мо ҳами як маслиҳати хуб намекунӣ бугу охи дадруи мошинашнара аз бору сар кардиан уш океан мега уш магазин охи охи яташ парк мега ҳеҷ намефаҳмам и омадан хиёле кардиан ки ранги ҳам паркҳои хуб боре пури духтари арӯса омадан ки ҳеҷ набудан як гуфтан мо ҷа чӣ кор мекунем мо океан мерем ҳакам океан рафтесия иҷаша нафури короче ё получается ҳама каса не ты не охи ты нагуфти ки уна ба ё отказ кардан значит океан барои духтаро мерафтиян мо намерем океан мо хел нестем мо намерем океана всё давай вон уна рафтесия бародаро бурафтан мо ақиб гаштем не рафтем химон ақиб короче оз призидесиям ку баҳр мерава агар баҳр рава мерава карта қат метонем о карта қат метонем рафтем океан мерем короче дем этажа автобус буромадем бачаҳои мо буромада истанд озӣ бе ягон ҷо наздиктар шунем барои камера бемаш иска пеш аз айн ида кунем 15 фунт 6 озӣ хумо рост океан мерем чанд меша 15 фунт ана ки ҷое ки гуфтӣ ки 5 минута раи дигаш океан мақсад ба ҷои магазин 5 минута раи дига не аз ним соата рост ним соат то океан аз иҷадан аз колчеста бо 5 минута ро аз остановка то ба океан баъд дахили океан пурсидӣ ки мақсад территория ягон хеле магазин сусур меёбем аз магазин напурсидам баъд фаҳмидам накор бурем ягон чи бибинем бо мешин иншоалло ҳозир рай нишон метавонам бардорам мо дим этажи автобус заштем специально бо пешда барои он хотире ки видео када равем ҳисоб бигирем ба ҳама каса чӣ мегӯям мо гуфтем ака дим этажда то хамоем ки дим этажда и ҳамшаҳри ки будан ё ки ҳамшаҳри ма мега станция бардор даи кушо мегардӣ хиёл мекунӣ дар дуруни хонаҳо ҳавлӣ дарахтеста барои чӣ хеле гуфтмон дар хонаҳо заборашон деволо баланд ва байно дара ира ина мисол хонаи коттедж ҳама хебуя иҷаш ҳавлишон асини пеш мешава уже бугемда ранги системаи америка бори байнда чи не агар бошам да дар иҷам агар бошам хонаҳо да ҳавлӣ асини пеш мешава америкада ҳам хеле инайда хайни иҷа камтар дора лекин хемера ощущение мекунем мегӯй блин дар дуруни хонаҳо рафтам агар ин главни дорога и кадом территория буд ба чи
название хати? Колчестер. Колчестер. Шаҳр меша? Шаҳрак меша? Шаҳри Колчестер. Колчестер. Мехоҳам бигем Колчестер Сити население пункт да? Ҷой рафтани монда. Я остановка амо? Без разница. Короче, в общем, нарх да автобус дар ҷое ки мо қарор дорем 2.50 фунт. Мо 6 касем хай, короче, гуштем омад. Лекин рае ки мо рафтистем 20 километр раҳ да. Лекин я без разница, ҳам дур омадем қавмети. Лекин раҳамона махтам кардам. Всё, тамом. Фуроянак. Эвуи кадаку. Заргушо. Биродаро, инаи гандум. Я бор мегирам. Мепурса бо метешада чикор? Вақти фуромадан чек мепурса. Эй, интересно, килои гандум дар инҷа чанд фунт бошад? Намилауда мисол мефуроем, мечинем пул, ҷамъ мекунем, барем мефурӯшем. Магазин наметем. Мегем баҷо шайбон чуфти. Бечора криша надошт. Я фарш буда беста бигзор. Туда обратно надошт. Туда обратно гуфт ком ҷа обратно ам гирам гуфтак. Наистодам ки. Прикинь, автобус туда обратно. Не, может по расписанию дигач до вахты мию яку, ҳаму билет катем. Ваш ждат каламистан. Короче, хмун да шаҳрак нестем, хмун да районе. Нафига шаҳр да звая, шаҳрак да гандума. Бибо че гандума би аксиш да гандума. Номадем, а шаҳр номадем узе. Қишлоқ ранги шаҳри хмуна. Чо кардем? Овча да овардам муна. Канал. Хубе, пул боша бигем бирем бием. Убай. Куя интервю, ты чо кардем хмун? Чикени мака сос. Сос мега. Мега чо кардем сос. Бия бия ма одами ай ҳама да қар кадаги барои ҳами пайз кай хмун ма ай ҳавая интервю гирам. Чо кунем хмун чӣ кардем ҳозир? Чӣ рух додеса дар ҳами влоги хмун? Чӣ рух дод ҳозир хмун? Дарш чо мекунем? Чико кардесем? Мо бояд бар меомадем, а? Салом ба мардуми кулли Дӯстон. Короче, бародаро чанд бора мо ай бикишида инҷа ай переводчик. Ай переводчик. Убай, чра гнагор кардесем. Мега ай переводчик. Мега? Ихтиёр мега у магазин нарафти самора маломат кард. яъне ки ҳадафи та ҳамиҷа буд. Аю баҳар ма си гуфтам мега си мебар тамом. Короче и си гуфта у ам си гуфта. Мо си омад. Яна мефте шо. То бояд акам. Истай бу. Короче Я куҷо рафти саки ихтиёр. Ман намедонам. Пеш ту рафти. О карта ту дори. Не хел не. Короче реальный бародаро это не влог, это приключение. Хабот чи ягане, ки буда иҷа как будто ту нести як, а? Так да влог. Мада асосан бигем, чо мерем. Мада вообще без разницы. Ма просто рӯзи якшанбе просто ма бурам гулият кунам, влог кунам. Лекин иҷа бародаро ятеш ма магазин мерам, каструл мегирам. Чи мегирам? Нау калуҷ мегирам мега. Дигариш мега ма бояд океан равон духтаро тамошо кунам. Дигариш мега ма бояд канал барам, марғоби шикор кунам. Ма чи? Мо оз немҷа як ҷо биём як камтар чикам аст, ки ма да без разница, ма қати ҳамиё рафтам мегирам приключениёи ҳамиёра. Иш иҷа мега, уш иҷа мега. Акӣ ҳама хешава разборшон шава ҷанг кунанд. Ай. Ай камера мекунем да. Зур мешавам оҷи.
Я разборшун шумо. О, ҷанг шумо ба ман бихеле кадами қаҳва. Занам. Муда чӣ фарқ надорад ки ҷо мерем. Ӯ одам мурдеса буда ба ҷои дар ҳақш обу чакона сиёнкаш кардем мо ҳам ту сиёнка мекунем ҷангу тамошо. Мо процесса сиёнка када рафтан мегирем. Фақат озим як чӣ биём бихӯрам, озим гишнаи мехелим баъзо гап дестам. Ма сер бошум агар бо ҳамон хе гап мезанам ки аҷоиб буд. Ай ҳамада коре ки интереси ра ма кардам барои ки хит кардем озим микрофон да даст музадаги микрофон аи сусу будесам леко воз тағйир неста. Шнури микрофона назада будам, дуст шуда телефон, передатчикша. Хайса озам чӣ хеле ки фаҳмидем, ма дар бораи экран хай менависам ки бахшиш микрофона назадем. Лекин ҳозинай овча гуфт, мо бояд ака ба гуфти бародаро бояд ки баҳр мерафтем. Ала нигоҳ ки мо чӣ омадаем? Мини баҳрае. Мини баҳрае? сарсевиша. Мини баҳр может боша, не? Аммо як шохаи каналош, як канал. Не мини баҳрае? Бадри шаҳр мерам, ҳеҷ мегзарам. Ай океан омаде сайли. И қанун бутен? Такси ягон кас нун неста? Биё як ҷо бирем, як чӣ бихӯрем. Онна шо барои ман Англия намеомам хеле боша. Лаби дарё гӯшна омаде, гӯшна мерем. Не. Хеле таън нест. Секунд рафтеса, а? Ира оли бигира гум шава. Усу бия ке, ҳам хе безе бики. Ака дурун шакада мухав. Шаҳр чӣ хел буда шаҳри Колчис? Ака ма даку безраз нест, ма главниям бигардам раст ва Исус. Тамом хай бо ма да уҷа гуфтам ки ма главни ягон чи биём бихӯрам сер бошум, дига всё. Ма да дига ҳамаш яга. О дига ма да ҳамаш яга созай. Короче ам ки ҷои шумо бирен, ма забона намедонам ку. Переводчик где-то гид рафтеса. Ака ваё меган, ё моро мебаран ягон ҷо мекишан, ягон қавр мо мебаран, ё ягон ҷо ободтар. Шаҳри беҳад аҷоиб буд, беҳад ба зеб, беҳад оромӣ. Сами главни отношение уважающим вообще аҷоиб буд ба худо. Ай моро болотар аҷоиб бовар кини, беҳтарин. Шаҳри зур буда, шаҳри красивый буд, таърихӣ буда. Маъқул шуд охи. Маъқул шуд, маъқул шуд. Ой афту. Главни амин маъқул. Миҷа остановка. Инҷа калсавой буда. Сухан. қисои ҳазрати Исо мемаст. Та магазин наравем, комментария нест. Вот фаҳмидем, без комментария. ин роли аламш кадаги мақсади ин магазин равӣ буд. Аки меҳрубон чи ила. Мақсади якай меҳрубона ки ҷо буд? Океан. Океан. То океан нарава гап намезана хар кадаги. Ҳоҷи хай безраз ҳаирам фарқ надора. Ранги ма ки ҷои рава бефвайша. Фарқш надора.
Схема штаб, у нас это. Та, любой же камера кем микрофон даст, меня толка гад мамирава. Маракма фикри оператор хча гирем. Мошалло шаҳри беҳтарин бидаид оромона лави баҳр рафтем дидем ама зур Баҳр набуд ки овча буд. Я овча будаид. Баҳр гуфтам, киян гуфтам. Автобус не чӣ қати мерем? Электричка қати мерем? Электричка қати мерем мебач. Ина мебиёз. Групп ҳайвонем хеле ки як кас я чи намега, ҳар кас ҳар чи мега короче намедонам чӣ хешинем. Я поема да электричка, я пият шада автобус. Оли бояд магазин равем ё бозор? Марказ. Колчестер маркази шаҳр. Ҳамин хати мерем. Фикрам недорам.